Ассалому алайкум дӯстон. Мо оиди беҳсозии пӯсти бадан навор доштем. Нафароне ки доғҳои рӯи пӯст доранд ва ин боиси яъне озурдагии онҳо мешавад. Ин видео барои шумост. Барои нест кардани доғҳои рӯи пӯст чӣ бояд кард? Якум, решаи хушки ҷадворро куфта бо сирко, манам уксусе ки мегем, даромехта ба доғҳои пӯсти бадан молидан, он доғҳоро аз пӯст дафт мекунад. Дуюм тавсия ҳаме ки манами тухми турб, ҳамин тухми турбро куфта бо асал, агар бо асал ҳамин ҳардуро сиришта ба доғҳои гуногуни пӯст гузошта бандем, ин имкон медиҳад ки тамоми намуди доғҳо аз пӯст дур гарданд. хуб, тавсияи дигаре ки мо мехоҳем пешниҳод кунем, манам пудинаи обӣ ҳама ҷода маълум аст, ҳама ҷода мешавад. ҳамн пудинаи обиро дар шароб пухта ба доғҳои сиёҳи пӯст гузошта бастан онҳоро дафт мекунад. баъд чизи дигар, тавсия ки сеюме ки чоруме ки мо мехоҳем тавсия диҳем, яъне манами кирмак. ин чиза бисёр дар рӯстаҳо, яъне қишлоқҷойҳо хуб медонанд. манам пилее ки мегӯянд, ина пилеам мегӯянд ки барои истеҳсоли абрешим истифода мешавад. анамчиро агар пайдо кунанд, ҳамуна сӯзондан дар кор. баъди сӯхтан ҳамин хокистари онро ба доғҳои пӯст гузошта бастан лозим. ин имкон медиҳад ки ҳамун доғҳо ба пуррагӣ нешавад. баъд чизи дигар ҳамин ки агар имкон бошад пӯсти моро пайдо кунанд, ҳамун пӯсти моро бо манами навшодир мегӯянд, ҳамин бисёр як таъми туруши баланд дорад. агар ҳавая бо ҳамун навшотир, бо ин ҳамин навшотир агар даромехта ба доғҳои гуногуни пӯсти хоҳ рӯ боша фарқ надорад, агар бандем, ҳамун доғҳоро ба пуррагӣ нест мекунад. тавсияи дигар ҳамин ки кунҷит ҳам ҳамаи мудда маълум аст. манами кунҷита агар куфта, ҳаминро мо мекӯбем, агар ба доғҳои сиёҳи пӯсти бадан гузорем, баъди куфтан онҳоро нест мекунад. манами кунҷит. ва тавсияи дигар ҳаме ки чойкаҳаки сурхшох, манам чойкаҳак агар мо аҳамият диҳем, чойкаҳак манами сурх мешавад, мана ҳам танаша аҳамияте, ҳам баргша қоқ кардагӣ. манами чойкаҳаки сурхшохро агар куфта ба доғҳои гуногуни пӯст молидан лозим аст. ин имкон медиҳад ки онҳоро пок кунад. баъд чизи дигар ҳаме ки бо тавсияи дигар бодоми талха пайдо кардан дар кор. манам мағзи бодоми талх, манамро баъди куфтан ба доғҳои рӯй молидан лозим аст, онҳоро дафт мекунад. ҳамчунин агар ба чинҳо, яъне ба ҳамон маршине ки мегӯянд, агар ба рӯи он низ бимолем, ҳамвор мегардонад. мана ҳамин мағзи бодоми талх чӣ хел хусусияти хуб дорад ки ҳам дар якҷоягӣ ҳам ҳамин доғҳои гуногуни пӯста нест мекунад, ҳам мана ин маршину чинҳои рӯра яъне ҳамвор мекунад. баъд боз дигар манами чӣ хеле ки ҳозир гуфтем бодоми талх, баъд манами равғани бодоми талх, мана инро пайдо кардан мумкин ҳама ҷода ҳаст. ҳамин молидани ҳамин равғани бодоми талх ба рухсора онро аз доғҳо пок мекунад. мана мо ё мағзша, агар мағзи бодоми талхам ё манами равғаншам боша, манами бисёр тавсияи хуб аст барои доғҳои пӯсти рӯй. баъд як чизи аз ҳама осон, баъд яъне ки ягон хароҷоти зиёда талаб намекунад, он чизе ки ҳама имкон дорад, манами саҳар вақте аз хоб хестанда
оби даҳани инсону ҳангоми дили наҳор буданаш агар ба доғҳои ҳамун сиёҳи пӯст бимолем онҳоро нест мекунад. Мана бисёр як тавсие ки бисёр осон ҳамина метавоне ҳар як ҳамун нафароне ки ҳамин ба ҳамин чиз зарурат доранд агар ҳамин чиза кунанд дар муддати ҳамин 10-12 рӯз як натиҷаи хуб метиҳад. боқӣ дӯстон дар амони худованд бошед.